ҳар як фасл барои боғпарварӣ фасли муҳим аст. ҳар 4 фасл проблемаҳои чорабиноӣ ҳаст, ки ҳатман дар ин фаслҳо гузарондан зарур аст. Дар фасли тирамо хусусияти бо хоси талаботҳои махсус барои гузарондани чорабиноии агротехникӣ дар боғҳо мавҷуд аст, ки зарурат аз чӣ иборат аст? Чунки дарахтон аллакай ба ҳолати оромӣ карахта мегузаранд ва бояд мо кадом чорабинои агротехникӣ дар боғҳо гузаронем. Пеш аз ҳама коркарди байни қаторҳои замини боғҳо. Дар боғҳои ҳосилдиҳанда дар чуқурии 18-20 сантиметр коркарди байни қаторҳо, дар боғҳои ҷавони ҳоли ҳосил надаромадану байни қаторҳо ҳоло решадавонии онҳо ҳоли маҳдуд аст. Дар ин боғҳо аз 25 то 35 сантиметр коркарди байни қаторҳо гузарондан дар кор аст. Зарурияти ин коркард дар он аст, ки он боришоти табиие ки дар фасли баҳор ҳаст, мо онро ҷамъ намоем ва намнокии мӯътадилро дар вақти сабзиши баҳории онҳо таъмин намоем. Ба ғайр аз он коркарди байни қаторҳо имконият медиҳад, ки дар фасли зимистон дар натиҷаи сардиҳои зимистон хок сард занад, баъд сохти хок, таркиби структури хок хуб гардад. Байни боғҳои ҳосилдиҳанда ва ҷавон новобаста аз онҳо дар тани атрофи худи тани дарахтон бояд мо нарм намоем. Нармкунии тани дарахтон дар боғҳо бояд дар чуқурии 10-12 сантиметр гузаронда шавад. Чунки ба решаи гирди атрофи тани дарахт мо онро захмдор накунем. Яъне байни қаторҳо дар боғҳои ҳосилдиҳанда 18-20 сантиметр ва дар худи тани дарахт бошад 10-12 сантиметр. Ба ғайр аз он дар фасли тирамо бояд гӯем, ки яке аз чорабиниҳои муҳим дар боғҳои лалмӣ вуҷуд дорад, ки боғҳои лалмӣ барои он ки дар фасли ояндаи давраи нашунамо дарахт ба нашунамои хуб таъмин гардад, пеш аз ҳама омили асосӣ ин намӣ мебошад. Дар боғҳои лалмӣ ду проблема ҳаст. Проблеме ки бояд ҳалли худро ёбад, яъне дар фасли тирамои зимистон ин ҷамъ намудани намӣ дар боғҳо лалмӣ ва нигоҳ доштани намӣ. Ҷамъ намудани намӣ ба воситаи пеш аз ҳама коркарди замини байни қаторҳо, нарм кардани тани дарахтон, ки боришоти табиӣ бевосита дар қисми қабати хок ҷамъ намоянд. Проблеми дуюм баъд аз ҷамъ намудану дар фасли тирамои зимистон баъд онро нигоҳ доштан, яъне коркарди сихмола намудани байни қаторҳо, ки намии он нигоҳ дошта, намии бухоршавии физикӣ имконат нашавад, яъне бухоршавӣ пешгирӣ намудани бухоршавии физикивӣ мебошад.